ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷ. имрӯз 5 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 12та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад як хонага бо нархи ҳамагӣ 145 000 сомонӣ, инчунин ду хонага бо таъмири хуб бо нархҳои 259 ва 269 000 сомонӣ. боз дӯстони азиз, ду хонага бо нархҳои 122 000 сомонӣ, се хонага бо нархҳои 173 000 сомонӣ. ин хонаҳои рақами 3 мебошанд. як хонага бо таъмир дар маркази шаҳри Ваҳдат аст. мағозае ки ба иҷора спурда мешавад дар шаҳри Душанбе ва хонае ки ба иҷора спурда мешавадам ҳаст дӯстони азиз, бо маблағи ҳамагӣ 1000 сомонӣ моҳона дӯстони азиз, яъне иҷора дар имзонавормон ҳаст ва ҳавлиҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ҳам ҳасту квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳаст. ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 290 000 сомонӣ ва ду хонагаи фурӯшӣ дар вайни Гарадоки шаҳри Душанбе. хулас, хонаҳои хуб дар имрӯза навормон бисёр ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошад дӯстони азиз. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем навормона то охира тамошо кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Павроти птица фабрика, пеши коллеҷи тиббӣ. на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мебошад дӯстони азиз. бино аз 7 ошона иборат аст. як хонага мебошад, дар 7 ошонаш қарор дорад, 38 метри квадратӣ. таъмир яъне шкатур, монтаж кардагӣ, об ва барқ 100%, дом аз даъват кардагианд, мардум аллакай таъмир кардестанд хонаҳоша. ҳуҷҷатҳошам 100%, пешужда мактаби 15, коллеҷи тиббӣ, бозорча, беморхона, дорухона, мактаби ронандагӣ наздикай. нархаш бошад 145 000 сомонӣ. бо гап мезанем, мегӯяд соҳиби хона. рақамошон дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. 145 000 сомонӣ як хонага. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Фурхонтепа, дар 14 микрорайон. якум ошонада ҷойгир аст. бинои навастройка мебошад. худи бино аз 7 ошона иборат аст. 39 метри квадратӣ. ду хонага кардагианд дӯстони азиз. алоҳида таъмири евроремонт люкс, ориентир масҷиди 14 микрорайон ва мактаби русии нав. нархи хона бошад 259 000 сомонӣ. камтар арзон мешавад, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. дӯстони гиромӣ, боз як хонаи дигар аз шаҳри Бухтар ҳаст дӯстони азиз. ман ҳамин хона мебошад, дар 14 микрорайон ҷойгир аст. якум ошона, бинои 7 ошонага, 41 метри квадратӣ, ду хонага кардагӣ дӯстони азиз. нархаш бошад 269 000 сомонӣ. масҷиди 14 микрорайон ва мактаби русии нав дар наздикии хона мебошад ва нархи хона камтар арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон муроҷиат кунед. боз дӯстони гиромӣ, соҳиби ин хона боз якта дигар хона доранд. вай коробка мебошад, яъне бе таъмир. насиб бошад дар навори навбатӣ ҳамон хонаро пешниҳоди шумо мекунем дӯстони азиз. интизор бошед. хонаҳои фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе, Ваҳдат. нефтяник моинкаш мебошад. аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил аст. якташ ду хонага 47 метри квадратӣ дар сеюм ошона ҷойгир мебошад. худи бино аз 7 ошона иборат аст ва нархаш 122 000 сомонӣ. дуюм хона ҳамин дом аст дӯстони азиз, доми 7 этажа. дар дуюм ошонаш аллакай се хонага 65 метри квадратӣ ва нархаш 173 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, бино оли тайёр нест, дар ҳолати сохмон қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед. Дӯстони гиромӣ, боз хотиррасо мекунем, дар назди шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Ваҳдат. Як хонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ, рӯ ба рӯи Адели Калонда ҷойгир аст. Аз назди ҳайкали модар 100 метр дуртар, дар наздикии хона мактаб, боғ, бозор ва супермаркетҳо ҳаст. Об ва барқи доимӣ, ҳуҷҷатҳо, шартнома. таъмири нав то ҳол ягон кас зиндагӣ накардааст. бинои 10 ошхонага мебошад. хона дар 6 ошхона ҷойгир аст ва нархаш бошад 290 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд, аз номи канали Дом-Тиҷей муроҷиат кунед. бинои навастройка дӯстони азиз, дар 6 ошхона як хонага чӣ хелек мебинед. таъмираш нав, таъмираш хуб ва то ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ накардагӣ аст. дӯстони азиз, ҳамаш нав мебошад. марҳамат. мағозае ки ба аренда спорида мешавад дар шаҳри Душанбе. аниқтараш гӯем, мағоза неву помишения, дӯстони азиз, чунки ин помишенияро шумо метавонед ҳам ба мағоза табдил тиҳен, яъне мағоза карда кортона давом тиҳен, ё ин ки ба тарабхона, ё ин ки метавонед, дӯстони азиз, мисол стоматология, маркази тиб ва ғайра. дӯстони гиромӣ, масоҳаташ 214 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят калон аст. чӣ хелек мебинед, аллакай таъмир кардагӣ дар якум ошхона ҷойгир аст. бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, метавонед ин помишенияро ба иҷора гирену як чандта мағоза кунед. дӯстони гиромӣ, мисол якта мағозаи хӯрокворӣ, дигариш дорухона ва ғайра бу ғайра, ва ҳамин гуна кортона давом тиҳен. бениҳоят фикри хуб аст. дӯстони азиз, ва худи помишения ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, кӯчаи Гулистон, рӯ ба рӯи масҷиди Ҳазрати Мавлоно. минтахаи бениҳоят серода мебошад, чунки худи ҳамин минтахаи серода мебошад ва рӯ ба рӯи масҷиди Калонда ҷойгир аст ин помишения. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, дӯстони азиз, рақамҳои соҳибуш ватсап доранд. бо маблағи 8000 сомонӣ ба иҷора спорида мешавад, яъне ҳар моҳ 8000 сомонӣ мебошад. боз хотиррасон мекунем, дар якум ошхона ҷойгир аст ва таъмир дорад. марҳамат, дӯстони азиз. хонаи истиқоматие ки ба иҷора спорида мешавад дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. дӯстони азиз, лекин ба Душанбе наздик аст. раҳош через Душанбе, яъне через Аманал аст ва транспорт ҳаст. деҳаи Роғониё мебошад. раҳош через Аманал. 4 сотиқ замин, 6 дар хона дорад. бинои 2 ошхонага ва нархи ҳармоҳа пардохташ ҳамагӣ 1000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, дар назди мактаб аст. аниқтараш гӯем, дар пушти мактаб ҷойгир аст ин ҳавлӣ. донишҷӯям қабул мекунанд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1145 мебошанд. ватсап доранд. марҳамат, дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, фақат ба соҳиби хона пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пеши пости Чимтепа. кадоме надонад пости Чимтепа дар куҷо аст? баъди бозори Корвон шоҳроҳи Душанбе бохтар мешавад. ба ҳамин шоҳроҳ мо рафтан мегирем. дарвозаи шаҳр мешавад. баъди дарвозаи шаҳр аллакай пости гаи, пости Чимтепа мешавад. дӯстони азиз, хона дар назди ҳамин пост ҷойгир аст. 2.5 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. бинои нав аст. дӯстони азиз, ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ нест. таъмираш нав мебошад. заминаш 4 кунҷа ва нархаш 630 000 сомонӣ, 57 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2320 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед, дӯстони гиромӣ. ва ин хонаи мо навори алоҳидаша, яъне сиёмкаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед. ҳавлии хуб аст, дӯстони азиз, наздикии раҳи Калон мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синон, назди тарабхонаи Шаҳриёрда ҷойгир аст. минтақаи 102 микрорайон мебошад.
духонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 15 ошона иборат аст. чихелек мебинед бино оли тайёр нест. дӯстони азиз, дар ҳолати сохмон қарор дорад ва нарх сари 1 метри квадратӣ $560 мебошад. яъне дар умум $36400 меғалтад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. духонага мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 1 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст. хона таъмир дорад дӯстони азиз. дар қарибии бозори Корвон раҳи масҷидда ҷойгир аст ва нархаш бошад 290 000 сомонӣ ва соҳибаш мегӯяд ки камтарак арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат аст. соҳибаш менависад ки доми ҳоҷи Дустмурод, поёни Городок, доми 11-этажаи сурхи Кремлин, хонаи нав бо техникаву мебели нав, таъмири замонавӣ бо дару ламинатҳои хуб, ҳуҷҷатҳо 100%, лифт, об 100%, баъди 6 моҳ роҳи байнишаҳрӣ ба наздикии дом мегузарад. ҳамсояҳои хуб, ҳама муаллим, яхдон Беко, термекс Аристон 80 литра, телевизор TCL, кондитсионер TCL ва мошинаи ҷомашӯи автомати LG. дар ҳама ҷо оптика, интернет ва кабелни телевизиония гузарондагӣ ва минтақаи хуб аст, мегӯяд соҳиби хона. мақсади фурӯш хайрдорӣ намудани хонаи калонтар. нархи ин хона бошад 372 000 сомонӣ. боз сабдо мешавад. дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. поёни Ваяни Городок, минтақаи Гипразем, яъне роҳаш через Гипразем мебошад. баъди Гипразем Ваяни Городок ин хона бошад. поёни Ваяни Городок, яъне охири Ваяни Городок ин конечкаи автобусҳо ва маршруткаҳо мебошад. ҳамин назди ҳамин конечкада ҳамин бино ҷойгир аст дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.